Ассалому алайкум дӯстон, подписчикои канали Сад Асрори Боғ ва ҳамаи меҳмононе ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо доред. Мо чихеле ки огоҳе рӯзи ҳаштум бегаи 8 ба 9 апрел барфи сахт зад дар тамоми минтақаи Тоҷикистон. Яъне ҳама ҷои Тоҷикистон ҳами барф зад. Ай ҳама ҷое ки камтар задагия ман ҳами марказ шаҳри Душанбе ва навоҳӣ гирди атрофи ҳамин ҷоодам 20-30 сантиметр барф задагия. Хоб, ҳамон рӯз мо баъди нисфирӯзӣ омадем боғ хостем як прямой эфир гузаронем. Гарчанде ду-се программа мо скачат карда будем барои ҳамин прямой эфира гузарондан. Аз сабаби он ки суръати интернет сустар буд, мо ҳами амала яъне ҳамин прямой эфира гузарондан натонистем. Мана имрӯз дуюм рӯзе ки баъди барф задани барф ҳозир мо як анализ, яъне як таҳлил мегузаронем ки ҳамин барф аз сабаби он ки ма чихеле боло дафтем ки тамом минтақаҳои Тоҷикистон задагия, ҳамин барф кадом хоҷагиҳо, кадом яъне ҳамон хоҷагиҳое ки ҳам хо боғ боша, хо хоҷагиҳои растанипарварӣ, хо зироаткорӣ чӣ хел зарар расондагия, ҳаминҷо мо як хулоса мекунем. Мана ҳозир мо қарор дорем ай ҳаминҷа то ман ҳамин боғи мо як 100 метр роҳай мо ҳаминҷа ман ҳамин қад-қади ҳамин чӯбҳорои калон дутарафа ё яктарафа тут шинондагия, ҳамин тут барои асос ин барги тут барои пилакорӣ, яъне барои яъне кирмакпарварӣ барои ҳамин коридагиан ҳамин тута. Мана бине ҳолати тут чӣ хеле мана баргҳо яхелш тамома ба пураки қоқ шидагия, яъне сар задагия, яхелш хай ба ҳар ҳол қисми зиёдши ҳам хел баргҳора сар задагия. Яъне мо хулоса мекунем ки ҳамин намуди яъне пилакорида ҳамин барф зарари калон аст. Ҳозир мерем мана хоҷагӣ мана тараф, мана инҷа ай тараф ҳаст гандум. Мана гандуме ки агар мана инҷа бинед гандум то ним метр қад кашидагӣ буд, бисёр афзоиши хуб дошт. Мана ин барф ҳозир ман даромадам дар онҷо дидам, хоб қисми зиёди ҳамин гандум хов рафтагия. Вақте гандум хов рафт тамом вай мепуса дига, рости гап ҳамин қисми зиёд дошт хоб рафтагия. Мана хоҷагие ки картошка коридагия, мана картошкаи нав корда, мана чӣ қадр меҳнат кардагия. Хоб мана пору ҳам кашидагия, дору ҳам задагӣ буд. Мана картошка баромадагия, мана диде ҳоли картошкара мана чӣ хел ҳолат дар. Мана картошкае ки мана бародари мо коридагия, яъне картошкаам ба пуррагӣ хунук задагия. Мана диде мана барби калонтар шавози нишон медиҳам. Яъне ҳами ҳама хунук задагия ман. Яъне хоҷагие ки ба коридани картошка машғуланд, яъне ин соҳадам зарари калон расондагия. Ҳозир мерем бо мо дигар ҷоша мебинем. Мана хоҷагие ки пиёз коридагия, пиёз дора. Мана пиёз нашунамуш созай, яъне пиёзда ин барфе ки зад зарар расондагӣ нест ягон хел. Пиёз хубай. Мана ҳозир мо боғда омадем, боғи худмонда. Хоб манам дарахти гелосе ки 9 сола гелосай. Мана баъди барф ин инҷа бо дигарша мебинем. Мана дарахти шафтолу. Мана қатори дарахтои зардолу. Хоб мана мо ҳозир шоҳиди ҳамон будем ки
дарахтое ки шикастагия ё айреша чапа шидагия ин мақсади мо асос ин нест ки ҳамин чизоро нишон додан. ҳозир гарчанде ки ин барои вай мо нишон додем ки яъне ҳамин ай ҳамаи намуди дарахтҳо гарчанде мисол ҳамаи дарахтҳо ҳам ки набошад ай ҳар намуди дарахтҳо ҳам шикастагӣ ҳаст ҳам дарахтое ки айреша чапа шидагиянд. мақсади асосии мо ҳозир дигар чиз аст. мо мехоҳем фаҳмем ки ҳамин ҳосил яъне ҳамин боғи мода ҳозир қариб ки тамоми намуди дарахтҳо ҳастанд. намуди меваҳои дарахтҳои меваҳо ҳаст қариб ки тамом. бо ҳар як намуди мева 2-3 то 4 намуди яки нави ҳамун дарахтҳо ҳаст. ҳозир мо мебинем ки кадом яъне кадом намуди мева кадом намуди дарахт ҳосил ба кадом дараҷа зарар расондагӣ ки яъне ҳосил чӣ хел ай. мана сар мекунем мо ҳозир ман ҳамин болои замин монда ман ҳамин барои ҳамин ҷое ки мешинем ҳаминҷа соя шудан мо ангур вай кардагием шинондагием ангур. ман ҳамин ангурро ҳолша бине чӣ ҳол дай мана баргӯш мана ҳама вай кардагия сар задагия мана хуб яъне ҳама қоқ шудаги сар задаги ангур. яъне ай чӣ хулоса мекунем ай мо ҳамин хулоса мекунем ки яъне ҳамун хоҷагиҳое ки хоҷагиҳои ангурпарвари тоҷикистони мода беҳад бисёр ай. хоб ҳамин хоҷагиҳо яъне зарари калон дидагиянд. вақте ки ман ҳамин ангур мода ҳамин хел ҳолат дай ҳамун хоҷагиҳодам ҳамин ҳолат дай. барое ки чӣ хеле гуфтем дар аввал гуфтем ман ҳамин барфе ки зад аз ҳама кам ҳамин барфе ки яъне 20-30 сантиметр фақат ҳамун тарафҳои ман ҳамин маркази шаҳр душанбе ва шаҳру навоҳӣ гирди ҳамун атрофи марказда 20-30 сантиметр задагия. дигар ҷода бо бисёртар яъне баландтар задагия. яъне мо хулоса мекунем ки ҳамин хоҷагиҳои ангурпарвар зарари калон дидагиянд. хуб мерем ҳозир дигар намуди дарахта. мана мо қатори дарахтҳои гелос омадем. хуб мана ҳозир мебинем ҳосил. ман ҳамин нави гелосе ки мана мохча ваяш ҳамин ҳосили ҳамин калон шидагия. ман ҳамин ҳосил ҳамин гелос бояд то даҳуми дер то даҳуми мая мепухт. соле буд ки 30 апрелда мо ҳаминро чиндагӣ будем. анаку нигаҳ кунем мана ҳозир худтон нигаҳ кунед чӣ хел ҳолат дай. манам ҳозир мана ҳамин ҳолат омадагиянд. мана сиёҳ шидагия вақте ки вай мекунӣ ҳамин дуруш мана диде ҳама пусидагия. яъне гелоса мо ҳамин хел мушоҳида кардем дидем. хуб ҳамин нави гелосе ки бояд мо пеш мепухт яъне ба таври 100% ҳосил нест шидагия. яъне мо айн ягон миқдори гелос гирифта наметонем. анакун он нави гелосое ки ҳозир нав гул кардагиянд гул доранд акнун ваё вазъиятшон тамоман хай вай ҳамон вақте ки ин гелосе ки қариб тайёр шидагия ин ҳолат дай ай вайам ҳамин бо бадтар ай. яъне айн ай гелос ягон фоиз гелоси хуб мондагӣ нест. мерем бо қаторҳои дигар дарахтҳо. мана дарахти зардолу ки нави беҳтарин буд. мана мебинем мана ҳосили ман ҳамин зардолу чӣ хел ҳолат дай. мана дидисе мана ҳамин ба пуррагӣ инам зардолуам чӣ хеле ки ҳозир мо гелоса дидем ба пуррагӣ ҳосил нест шидагия. яъне ҳамин барф яъне ба агар муқоиса кунем 100% ин ҳосили ҳаминам нест кардагия. мана олуро мебинем. олу мо ҳозир ду намудча муқоиса мекунем. мана як намуде ки гарчанде олу ай олуи яъне рангш зард мешава таъму ширин ай. я олуи ин олуи нави яъне нав будаги олу ай. ҳамин намуда мо дидем мана ягонта мондагия дига умуман надора. ин рехтагӣ рафтагия заминда ин навш. анака ҳозир нави победаро мебинем дӯстон. мана нави олуи победа мана бинед чӣ ҳолат омадагия. мана агар дида шава мана вақте ки ягон вай мондагӣ нест. мана диде яъне инам ба пуррагӣ ҳосили ҳамин олу ба пуррагӣ нест шидагия. ин фақат мо
яъне дарахт ҳамихе истудагиай мо ай ҳосил ин ягон хел умед бастан наметонем. хуб мана дарахти чормағзи юнонӣ мегӯянд ки қариб ҳама манами хонаҳо баъд ҳами минтақаҳои тоҷикистонда ҳаст. Ин чормағз ҳаст, хонаҳодам ҳастай, боғодам ҳаст. Мана бинед чӣ ҳолат дай, мана чӣ хел сиёҳ шидагиай, мана сиёҳ шидагиай. яъне инам ба пуррагӣ зарар дидагиай, яъне мана дидисе, мана ина ба пуррагӣ зарар дидагиай. мана дӯстон ба ҳамин монанд мо дигар дарахтонам мо дидем. Мана шафтолую дигару ҳама дарахтонро дидем. Не ба ҳамин хулоса омадем ки ҳамин барфе ки зад, яъне барфе ки гарчанди барфи сафедам боша, як сиёҳӣ калон овард. яъне ҳама намуди мевара яъне хунук зад. Фақат ягона чизе ки мо ҳамҷа мушоҳида кардем боғда, мана ин малина. Мана ин малина ки ҳамҷа мо ҳамагӣ 3 қатор дорем ҳозир. ҳамин малина ин ки ҳамин аз сабаби он ки тарафи ман ҳамин Россияда бисёр мешавад, яъне ҳамин растани хунук дӯстдорай, ҳамин ягона чизе ки мо дидем, яъне он қадар зарар расондагӣ нест ҳамин барф. Мана ин малина гарчанде ягон навдошам шикастагӣ боша, нек ба ҳар ҳол ҳамин малина осеб дидагӣ нест. мана дӯстон чӣ хеле ки ҳамамон шоҳид будем. ман ҳамин хел хулоса мекунем ки ҳамин навъҳои дарахтое ки ҳаст, мо чӣ хеле ки гуфтем қариб тамоми нави мева ҳаст ҳамин боғи мода, яъне ба пуррагӣ ҳамин ҳосили ҳамин нест шидагиай. яъне ҳамин барф ба пуррагӣ ҳосила нест кард. яъне мо бояд як чиза фаромӯш накунем ки ҳар чизе ки мо мехоҳем он чиз намешавад. ҳар чизе ки худованд мехоҳад ҳавай мешавад. барои ҳамин ҳама вақт мо бояд шукргузор бошем. яъне хоҳ агар ман ҳамин ҳолатҳо мешавад, хоҳ вақте ки мана солое мешавад ки ҳосили нағз мешавад, мо бояд ҳама вақт шукргузор бошем. боқӣ дӯстон ҳамаатон дар паноҳи худованд бошем.